Салом алейкум бародароне ки ман Ахс. Видео барои майдони батл мерем. Ахс. Тайёрӣ мерем. Баромади жостки мекунам да бола бит комея пеш мебароям мекунам эштета пит пешрави зиёд меша да соли 20 коме душмани моҳай қафомон гириш бисёри бад кунак назанам мерасу тадамо биё боши тамошока да баромади мо ман мекунам бахили да агону дам ҳама каса дасто боло уже ман омадам дар кор нест кисаги дар кор нест ай бизӣ аю бизӣ карданда хубтара кунем диздӣ зажигани саргирёши дига наместа қарор ай бобои деҳқон мегиремо барор мегиремо барор мекунем ҳаракат баромади мара диди накафаталхат намша мара макада бидонда болои бит мадаи соҳайреб медони мешам бо бит реб да гушота мекафона калунтара ҳурманда души мекунем ахидмон калунтара барои ки мо медонем даки ҷои мо ҳурмата мара перода ба қапай тарафи мо реб да гушота мекафона калунтара ҳурмада души мекунем ахидмон калунтара барои ки мо медонем даки ҷои мо ҳурмата мара перода ба қапай тарафи мо ва фурсати муносиб бо як хоҳиши як бародари мо акаи Сайфиддин ки дар каналаш конкурс гузарондааст. Дар конкурси мазкур мехостем ҳамин конкурсам эълонтон кунем. Дар конкурси мазкур як Kia Rio, як Ford Focus, як Hyundai Solaris, як 014, як холодильник, як стиральная машина, 5 телевизори плазма, 20 соатҳои дастӣ, 20 телефони Redmi, 10 телефони Samsung A10, 10 Samsung A30 ва 10 Samsung A50. ҳамагӣ шумораи телефонҳо 50 дона. кадоме 10 билет мехара, яъне кадоме ай ҳама зиёдтар билет мехара, ай тарафи ташкилотчиҳои конкурс як телефони iPhone 11 туҳфа карда мешавад. кадоме нафари дуюм шидагӣ ки ай ҳама билети зиёд мехара, як телефони Samsung A51 ва ҳар нафаре ки 10 билет мехара 11 билет ай тарафи ташкилотчиҳои конкурс туҳфа карда мешавад. маълумотҳои бештар оиди конкурси мазкур инамҷа давози рақамош меброя. рақамои WhatsApp-аш акаи Сайфиддин меганша, ҳамиҷада менависен, муроҷиат мекунем бо чӣ хел билет харидан дар кора, чӣ хел дар ҳамин конкурс иштирок кардан, бо ин нафар шумода хубтар мефаҳмона. ногуфта намуна нархи як билет 500 рубл. ин бародаро дар шаҳри Москав ҷойгир шудаган ва метавонед бо ай наздикатишон суҳбат кунед. хулас ҳамин буд навори имрӯзаи мо. касе ки бо бештар мехоҳад ссилкаи канале ки конкурса гузарондааст да описания закрепи чидагай, да комментария закрепи чидагай медроем, да уҷа бо бештар хабардор ай конкурс мешавем. тақдири хита ба 500 рубл бисанҷ. хайр бачаҳо, пага барномаи Land Navica интизор мешавем. хайр.